мардуми ҳисора дахлдора агар ягон гапи хато бигем узри зиёд бародарои азиз. аз мардум рафтомад боз бо тариқи харҳо хар боробор кардаги харҳо рафсудин бора маними роҳе ки мебинӣ ҳозир бана ҳамин роҳ фақат на барои як кас. дӯстони азиз, як секунд вақтона мегирам узри зиёд. барои касое ки мехоҳанд дар Москван документошон безебай наметавонанд айхона биромада мисол мехоҳанд граница гузаранд, акаи Муҳиддин номероша мемонам. акаи Муҳиддинҷон уже мо хеле шуд кор мекунем, бисёр одами боваринок аст 100%. марамад мошинои хуб аҷоиб беҳтарин, ягон проблема надора, ягон камбудӣ надора. хитон меоед бо раҳмат мегин аввалаш худо соху саломат иншоалло мерем. марамад номерошон акаи Муҳиддинҷон саломат бошанд. роҳе ки мебинӣ ҳозир бана ҳамин роҳ фақат на барои як кас. мана одамое ки мана мисол хайр карданиянд барои ҳамин роҳ, барои ҳамин пуле ки дар ҳамин ҷо ҳозир истодааст, мана дари хайр барои он одамои истодааст. мана саводи даҳчанд ба фикри ман умуман ҳоло ҳам маблағи зиёде дар кор ки барои ин роҳ кушода шудан бе як мамоният, бе як душворӣ мошинҳо баромада раванд. ҳоло ман бинед ки ҳоли копрук, ҳоли мондагӣ не тори копрук шудааст, ҳоли ҳечи не. хоб ду тарафи вайро маҳкам кардан дар кор, бо як бори дигар бо пеши ин бо симент бардошта рехтан дар кор, ҳамин тавр бо як ҷои дигар бо рехта баромадан дар кор. умуман дар маҷмӯъ гирем агар бисёр ҳоли маблағи хело калон ақаллан 200,000 сомони боло маблағ барои инҷо сарф шуданаш дар кор аст. бо ба ғайр аз ин ҳозир роҳ аст, метавонем роҳро сад куб хок дар кумустан мана гардиса кушод кардан дар кор мошинои калон то хӯрда наметавонад. пеш кӯҳ аст, ҳама тариқи таркондан натонистем ки мо ҳамин раҳ кушоем, кушод кардан натонистем. технико тамоми техникае ки мебиёд дар ҳамин ҷо наметавонад баромада. ман барем ки пеш кӯҳ аст, фақат бо тариқи таркондан инҷа ба оҷо мебиёд. ана бинед ҳозир ана ҳозир мардум рафтомад боз бо тариқи харҳо хар боробор кардаги харҳо рафсудин бора дигар ягон илоҷ нест, технико намебароянд. ассалому алайкум ба кулли мардуми тоҷик, мардуми тоҷикзабон, мардуми тоҷикзамин. зинда бошед. ин видеои мо бисёртар ба мардуми ҳисора дахл дора. агар ягон гапи хато бигем узри зиёд бародарои азиз. ана ҳисор шаҳри ҳисор шаҳри калона дар тамоми мамлакатҳои дунё одамош ҳастанд. дар Россия бисёртар ки ҳастанд, ана мардуми ғариб ки ҳастем дар тамоми шаҳрҳои Россия ҳастанд. ана як бародари наздики мо занг зад аз шаҳри ҳисор деҳаи Алмосӣ, деҳаи Варгандок. бале, деҳаи Варгандок. ана мумкин ки тамоми ҳисориён медонанд куҷа деҳаи Варгандок меган ё ки дараи Алмосӣ мисол медонанд. ҳамунҷа ҳамун як деҳае ки як посёлкае ҳаста, раҳи мошин мерафтагӣ набуда, мардум азоб мекашанд. мардум мисол ягон чиро мегӯем ба хар меранд, истисмиян аку хай мама қишлоқи ҳастам, мо хар дорем ничо чиаю, просто раҳи мошин соз кестан. ҳамунҷа як ҷои обрава будай, ҳамунҷа мост кестан. бародарои азиз, касое ки метавонанд ёрдам кунанд ҳастанд. шиносои мо бақувват дар ҳамаи Москва бақувватҳо ҳастанд. агар камтарак дасти ёрӣ кунанд, агар ҳамун акода мисол мада гуфтанд, ма аввал бовар накардам, барои ки ҳозир бисёр шудаган мошенникое ки мегиранд сум ҷамъ мекунанд барои худшона, бисёр шудаган. аку ма гуфтам ки ма занг мезанам, аввал ма ҳамун одаморо мебинам, ина видеошона ма мондам, кати ҳама ако гап задем, бо наву муллои қишлоқшон буда, имоми қишлоқ. зинда бошед. аку узри зиёд ма шуморо ғам додум, не ки аку ма бояд амхе чиёро нишон битем, барои ки мардум бовар кунанд. ҳамунҷа ҳамин чизое ки ман нишон метавонам, ҳамунҷа посёл чӣ калисиян мост калисиян. дӯстони азиз, камакаки ҳам бошад, дасти хайртонро бирасонен. мумкин ки яги шуморо худованд сад карда мегардона. бародарои азизи гиромӣ, тамоми мардуми ғариб, тамоми касое ки дасти хайр кардан мехоҳанд, не толка ҳисориёда дахл дора. мисол метонем ки касое ки метонем 1 рубл дода метонем марамат, касое ки наметонем 1 каф дуо мекунем, тезтар кори ҳамин бародарои мо буд шавад. мо ҳам аз худованд талаб мекунем ки тезтар буд шавад. аз бародарое ки камтарак бақувватанд, аз ҳамон бародаро хоҳиш мекунем ки мисол ёрии худшона бирасонанд, дар ҳамунҷа сайми худшона бирасонанд. мисол хурсанд мешем.
марҳамат дӯстони азиз, картаҳошонро мемонем. Картаи Сбербанк ба номи акаи Ҳайдаралӣ Азизов, картаи Тоҷикистон Амонатбонк ба номи Раҳматулло Мирзоев. Касое ки метавонанд дастгирӣ кунанд, марҳамат, видеошон 100% боваринок ай. Тамошо кунехтон, фикротонро бинависед. Агар ки тонен дӯстони азиз, бисёр хуб мешавад. Натонед, як ҳафтаҳо боқӣ дар амони Худо бошед.